масъулини ҳукумати суғд ният доранд шурӯъ аз охири сол ба ободонии масҷиду мақбараи таърихии ҳазрати бобо камоли хуҷандӣ оғоз кунанд. Сармутахассиси бахши фарҳанги ҳукумати шаҳри Хуҷанд Набиҷон Ҷӯразода гуфт, моҳи майи соли ҷорӣ раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо масъулини фарҳанг, идораи сохтмону дигар сохторҳои дахлдор аз масҷиду мақбараи ҳазрати бобо камоли хуҷандӣ дидан карда, супориш дод нақшаи ободию аз навсозии ин ёдгориро кашанд. Ҷӯразода гуфт, ёдгории таърихии фарҳангии ҳазрати бобо камоли хуҷандӣ ҳанӯз асри 13 қомат афрохта, дар паҳлӯи ин мақбара масҷиди як вақтҳо амалкунандаи намозгузорон бунёд гардида буд. Бо гузашти солҳо аз таъсири барфу борон ин масҷид ба ҳолати садамавӣ дучор гардидааст. чили ки мо дар хотир дорем, албатта намояндагони ташкилоти байналхалқии ЮНЕСКОи созмони милали муттаҳид аз ин ҳам ёдгории бобо камоли хуҷандӣ, ҳам ёдгории шайх маслиҳатдин, ҳам қалъаи хуҷанд бозид ва амал оварда буданд ва он ба хотири ба феҳристи ёдгориҳои таърихӣ, фарҳангӣ ва меъмории шоҳроҳи бузурги абрешимии водии Фарғона ба қайд гирифта шудани ин ёдгорӣ бозид ба амал оварда буданд. Алихон Охунзода, ки ба гуфтаи худаш 25-умин авлоди ҳазрати бобо камоли хуҷандӣ аст, 23 сол боз ба нигоҳубини масҷиду мақбараи ҳазрати бобо камол машғул мебошад. ӯ гуфт, дар ҳаққи ҳазрати бобо нақлҳои таърихӣ хеле зиёданд ва онҳо аз насл ба насл шифоҳию хаттӣ ба мерос мондаанд. ҳазрати бобо камоли хуҷандӣ 112 сол умр дида, дар давоми умри худ бисёр корҳои некусозандае барои таърих ва дин кардаанд. он кас донандаи илмҳои замони худ, илми ҳол ва илми қол буданд. ҳазрати бобо дар охири асри 11 ва аввали асри 12 дар ҳамин макон зиндагӣ кардааст. масҷиду мақбараи ҳазрати бобо дар асри 13 сохта шудаанд. аввалин намози ҷамоат дар ин макон бинобар ривоятҳо ҳанӯз 850 сол пеш хонда шудааст. اینجا مزار حضرت بابا وی ولنگار پیش ایبان مسجد حضرت بابا اینجا از 3 قسم عبارت بود. یکمش این مزار حضرت بابا، همش نامش حضرت بابا. دویمش مسجد حضرت بابا. سیومش مدرسه حضرت بابا. مدرسه حضرت بابا نشانه نیست است. در آمده köprü ki şarbe همونجا گلزار کردگی انمونجا جای مدرسه حضرت بابا بود. همون وقتای شوروی و اینجا حربی ها اشغال کرده گرفتن به پرسیش به اجازت همین جبه و ها 70 سال زیاد حکمرانی کردن bu رفتن. بعد اینجا ولنگار شد، نگاه بین نکردگی، اینجا حالی خودش ماندگی. سال 1958 سال حربی ها و این کمد مگن از ولایت و شهر هم ماشان امارت ساخته ساحل راسبه گذاشتن. اینجا دیگر حربی ها آمدن. همین شرکت تا 2000 ساله اینجا مکان حربی ها بود. با گفته شرقشناس و مورخ اسلام رحیمов با وجود ویرانه بودن مسجد در ستون و دیوارهایش صنعتی بلندی نقاشی، صنعتی کندکاری، گچکاری و خطاطی وجود دارد. یکی از کارهای ماندگاری که از حضرت بابا در خوجند مانده است، اگر به تاریخ نگاه کنیم در شهر خوجند هم در برابر مذهبی حنفی مذهبی شافعی هم رشد کرده بود. یعنی در عصرهای 10 11 یعنی شافعی ها هم بودند. یعنی اینها امامتشان یعنی راهبری دینی مردم داشتن تحملگرایی بود. یعنی پیروان مذهب های گوناگون به هم سازش دادن، در یک جای مثلا عبادت تشکیل کردن و اندیشی یگانه مثلا
дар як шаҳр зистан, ҳамзистии мутақобил доштан ва ҷомеаро пеш бурдан, бар зидди беадолатӣ якҷоя мубориза бурдан, хуб як ноне ки ёфтанд ҳамроҳ хӯрдан, ин ба тамоми масалан аҳли илм ва аҳли ирфони замони ҳазрати бобо хос буд ва табиист ки ҳазрати бобо низ ҳамин ғояҳоро тарғибу ташвиқ мекарданд. ёдовар мешавем ки масҷиду мақбараи ҳазрати бобо Камоли Хуҷандӣ се марҳилаи динию таърихиро паси сар кардааст. аввал буддоиҳо ки динашон оташпарастӣ буд, ин маконро ибодатгоҳи худ қарор дода буданд. баъдан мусалмонон аввал намози ҷамоатро дар ин масҷид хонданду макони намозгузор он буд. сеюм марҳила замони шӯравӣ буд ки ҳарбиёни рус омада ба қароргоҳи ҳарбӣ табдил доданд. инак 800 сол аст ки мардум ба ин макон ба зиёрат ва ба хотири дуо меоянд ва интизорӣ меравад пас аз тармими замонавии он ворид шуданаш ба ЮНЕСКО сафи сайёҳону зиёраткунандагон афзояд.